29 октябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Синои пойтахт корхонаи истеҳсоли сендвич панелро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. корхонаи истеҳсоли сендвич панел дар доираи дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо мақсади расидан ба ҳадафи чоруми стратегӣ саноати кунонии бо суръати кишвар аз ҷониби ҷамъияти саҳомии кушодаи Душанбе саноат дар масоҳати 7172 метри мураббаъ бунёд гардидааст. хати технологӣ ва дастгоҳу таҷҳизоти корхона аз ҷумҳурии мардумии Чин ворид ва насб карда шуда, дар он истеҳсоли маҳсулоти босифат ва рақобатпазир ба роҳ монда шудааст. сендвич панел масолиҳи сохтмонӣ буда аз 3 номгӯи ашёи хом тунука, полиуретан ва тасма бо фишордиҳии гарм ё хунук омода карда мешавад. маҳсулоти корхона вобаста ба таъинот, панелҳои сақф ва панелҳои девор ҷудо карда шуда, асосан барои намои берунаи коргоҳҳои истеҳсолӣ, сардхонаҳо, иншооти таъиноти гуногун, пӯшидани боми биноҳои баландошёна ва яхдон бо мақсади нигоҳ доштани сардӣ ва гармӣ истифода карда мешавад. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки иқтидори истеҳсолии корхона дар як рӯз 960 метри мураббаъ ва дар як сол 276480 метри мураббаъро ташкил медиҳад. ба мақсади амалигардонии дастури супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба саноатикунонӣ бо суръати кишвар, мо тасмим гирифтем, ки дар баробари дигар коргоҳҳои ҷамъияти саҳомии Душанбе саноат боз як коргоҳи нави истеҳсоли маҳсулотҳои сохтмонии сендвич панелро ба роҳ монем. ва инак имрӯз боиси хурсандӣ аст, ки корхонаи истеҳсоли маҳсулотҳои сендвич панел бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истифода дода шуд. истеҳсоли маҳсулоте, ки дар корхонаи навтаъсис ба роҳ мондем, дар кишвар нахустин маротиба буда пештар аз ҷумҳурии Узбекистон, Туркия ва давлати Русия дастрас карда мешуд. маҳсулоти истеҳсолкунандаи ин корхона ҷавобгӯи стандартҳои байналмилалӣ буда ворид ивазкунанда мебошад. дар оянда мақсад дорем, ки барои васеъ гардонии доираи фаъолияти корхона ҷойҳои кориро зиёд кунем ва маҳсулотҳои сохтмонии сендвич панелро барои содирот низ истеҳсол намоем. дар корхонаи мазкур 25 нафар бо кор таъмин гардида, аз ҷониби мутахассисони ҷумҳурии мардумии Чин бо омӯзиши низоми кории таҷҳизоти муосири васл гардида фаро гирифта шудаанд. бисёр хурсанд ҳастем, ки дар ин коргоҳ бо ҷои кори хуб ва шароити нағз таъмин гардидем. миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки мо ҷавононро ҳидоят менамоянд баҳри пешрафти ватани худ содиқона хизмат намоем ва илми замонавиро омӯзем, содиқ ба ватани миллати худ бошем. мо коллективи ҷамъияти саҳомии Душанбе саноат ваъда метем, ки ба ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат сазовор бошем. дар ин коргоҳ ду намуд панелҳои оҳанин истеҳсол карда мешавад. панелҳои оҳанин барои бомпӯшҳои биноҳо ва панелҳои оҳанин барои деворҳои бино. миннатдории худро ман ба пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки чунин соҳибкоронро дастгирӣ менамояд. то ҳол ин маҳсулот аз хориҷи кишвар ворид карда мешуд. акнун бо мавриди амал қарор гирифтани корхонаи истеҳсоли маҳсулоти сендвич панел дар шаҳри Душанбе, арзиши чунин маҳсулот барои аҳолӣ арзон гардида, дастрасӣ ба он низ осон мегардад. бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани боз як корхонаи нав дар шаҳри Душанбе ва роҳандозии истеҳсоли маҳсулоти воридоти васкунанда, ки дар доираи сиёсати созанда ва бунёдкоронаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ амалӣ гардидааст, аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдоми ибратбахш номида шуд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулини ҷамъияти саҳомии кушодаи Душанбе саноат дастур доданд, ки шумораи корхонаҳое, ки маҳз сендвич панел истеҳсол менамоянд, дар кишвар зиёд карда шавад, то аҳолӣ бо чунин маҳсулоти сохтмонӣ, ки бештар дар сохтмони сардхонаҳо истифода карда мешавад, дастрасӣ дошта бошанд. дар ҳамин ҷо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо намоиши маҳсулоти корхонаи навтаъсис ва дигар коргоҳҳои ҷамъияти саҳомии кушодаи Душанбе саноат шинос шуданд. дар намоиш маҳсулоти коргоҳҳои фулузоти бетонӣ оид ба тахтасангҳои деворӣ, новаҳои бетонӣ, маҳсулоти соҳилмустаҳкамкунӣ, сутунҳои бетонӣ барои хатти интиқоли барқ, коргоҳҳои омезиши бетонӣ оид ба истеҳсоли бетони М
100 150 200 350 و 400 ستون‌های فلزاتی برای خط برق، پنجره، دروازه، نشستگاه‌های گوناگون، قوطی‌های پرتوگیری، زینه‌پایه، کارگاه‌های تولید اکسیژن، کارکرد چوب و تخته، استحصال در و تیره‌های پلاستیکی و محصولات ساختمانی پیشنهاد گردید. ضمن بازدید از نمایشگاه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان مسئولین را وظیفه‌دار نمودند که برای افزایش اقتدار استحصالی، تأسیس جایهای نوی کاری، تولید نامگوی نوی محصولات با صفت صنعتی و سهم گذاشتن در رشد اقتصادی ملی در آینده نیز تدبیرهای بیشتر را عملی گردانند. جمعیت سهامی کشاده دوشنبه صنعت در مساحت 253400 متر مربع در برابر فعالیت یکچند کارگاه‌های استحصالی اینچنین گرمخانه بنیاد نموده است که در آن گل و بوته‌های آرایشی و میوه‌های سیتروسی پرورش کرده می‌شوند. استفاده ثمرناک زمین‌های نزد جمعیت منبع اساسی سبزگردانی و گلزارنمایی اطراف کارگاه‌ها و تامین کارمندان با میوه‌های سیتروسی میباشد.